Дастовардҳои варзишгарони меҳан дар даврони соҳибистиқлолӣ аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ рӯз аз рӯз афзун мешаванд. Ин навбат мунтахаби Тоҷикистон оид ба самбо дар Чемпионати Осиё 22 медал ба даст овард ки ин натиҷаи шоён мебошад. Дар истиқболи парчамбардорони кишвар ҳамкорони мо низ ҳузур доштанд. варзишгарони тоҷик дар Чемпионати Осиё оид ба самбо миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон 22 медал ба даст оварданд. мусобиқоти қаҳрамонии Осиё аз 4 то 6 июн дар шаҳри Тоҷиканди ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор шуд. Дар он варзишгарон аз 10 давлати қора иштирок карданд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҳайати 45 нафар, 22 нафар калонсолон, 10 нафар ҷавонон, 13 нафар наврасон ба Тошканд сафар баргарида сазовори 22 медал, 4 тилло, 9 нуқра ва 9 биринҷӣ шуданд. Як гурӯҳи варзишгарон ба шаҳри Душанбе ва як гурӯҳи дигар ба шаҳри Хуҷанд омаданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе нафарони зиёд самбочиёни кишварро истиқбол гирифтанд. Ёдовар мешавем ки медалҳои тиллоро ҳамроз Раҷабов дар вазни 72 кг миёни калонсолон, Меҳровар Чақалов дар вазни 64 кг, Сайфиддинзода дар вазни 71 кг миёни наврасон ва Бобохон Мирзозода дар вазни 58 кг дар самбои размӣ сазовор шуданд. Фирдавс Насимов миёни калонсолон, Супидин Халилзода, Туйчибек Шарифов, Озодбек Назарбекзода, Бахтовар Бобохонов миёни ҷавонон, Сунатулло Лоиқов, Муҳаммадҷон Абдуҷалилов, Ҷаҳонгир Ҳайдарзода ва Табрезшо Парпишоев медалҳои нуқра ба даст оварданд. Бо дастпарварии устодамон Абдураҳмон Абдуллоев ба шаҳри ба давлати ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар гаштем ва аз он ҷо ҳамроҳи ҳамтимонамон ба сазовор гаштани медалҳои нуқра, тилло ва биринҷӣ сазовор гаштем ва ин ҳама дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд, ки моро дастгирӣ карданд ва мо тавонистем ки дар миқёси ҷаҳонӣ давлати азизи худамонро муаррифӣ намоем. мо сазовори ҷои дим шудем. Мумкин машқҳои мо камтар бошад ва дар чемпионати ҷаҳон ки мегузарад дар моҳи октябр тайёрӣ хуб дида ва сазовори ҷои аввал мегардем. қувваозмоие ки дар давлати Ӯзбекистон дар шаҳри Тошкент гузашт, шогирдони мо Бобохонов Бахтовар, Халилзода Супидин ва Абдуҷалилов Муҳаммад, Лоиқов Сунатулло Шарипов баромад кардан аз мактаби маҳорати олии гӯштин ки дар ин мусобиқа сазовори ҷои намоён гаштанд. Дар Чемпионати Осиё нишонҳои биринҷӣ насиби Масъуд Хуқанишоев, Муҳаммад Исо Раҷабов, Деваштичи Убайдӣ, Хуршед Маҷидов миёни калонсолон, Ҷаҳонгир Камолов, Давлатҷон Назриев миёни ҷавонон, Анушер Гулов, Иброҳимҷон Элмуродов миёни наврасон ва Сорбон Латипов дар самбои размӣ гардиданд. Аксари аъзоёни мунтахаби кишварро дар Чемпионати Осиё кормандони шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазорати корҳои дохилӣ ташкил доданд. хотиррасон мекунем ки дастовардҳои Федератсияи самбои мамлакат дар соли 30-солагии истиқлоли давлатии кишвар назаррас арзёбӣ мегардад.